Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Трейдочинки. Хушомадед ба видеои имрӯзаи мо. Ҳозир ман мехоҳам барои шумо анами хел дар бораи комбахтои арзон ва қимат камакак видео карда нишон тиём. Ана ин комбахтое ки шумо ҳозир айни замон дида истодаед, ино дубайски тозаян. И дубайскиё нархошон аз анамин 650 сар мешавад то 750 сомона. Ҳамаш новинка, бори нав омадагиян, тоза. Агар дар ёд дошта бошед 350 сомонашам аз ҳамин нусхаҳо ман нишон дода будам. Ҳозир бошад ино ҳамаш нусхаҳои дубайски якум сорт. Марҳамат, бинед, патош тоза. Баъд аз ин ҳозир бо дигар хе комбахтои новинка ҳаст 350 сомонаҳо. То охири видеоро тамошо кунед ва ёрам мебинед. Беҳад хушрӯй ҳам барои арӯсо, ҳам барои мисол бонувону занҳои мо метавонед харидорӣ карда ба барнамоед. мебинед чӣ қадар комбахтои хушрӯ дубайски. Бархаташ тоза. Наи рангшам ино аз анамин королевский бархат тайёр шудагиян. иҷода бошам хе итальянскиё ҳаст. комбахтои итальянский 800 сомон, 750 сомон нархошон. ҳамаш якум сорт. итальянский комбахт дӯстони азиз 2000 сомона, 2500 сомонаам ҳаста. иҷода ман видео кардагӣ нестам, вале ҳам хел дар ёд доред ки ҳам хели нархшам ҳаст аз итальянский комбахт. ина ин намудам хушрӯй. Бархтаи комбахт нестаю, бархти тоза. Иям ҳам хел нархаш 750-800 сомон. марҳамат, тамошо кунед. агар ба шумо дар кор бошад дӯстони азиз, дархост кунед, мо тариқи почта ба шумо равон мекунем. ин видеоро бошад ман аз корвон, аз тарафи анамин корвон сити дарвозаи нулевой дуюм ряд ба навор гирифтагӣ ҳастам. иҷода на ин намудоям комбахтай и аллакай истеҳсоли хитояй. ҳозир чанд амин комбахтое ки ман нишон метиҳам истеҳсоли хитоян, вале беҳад сифатҳои хубам доранд ва ёшонам нағзай. чизошон гулошонам хушрӯвии нағзай. ино 330 сомон, 300 сомон, 350 сомон. ам комбахтои ҳозир ман нишон метиҳам ҳамашам хеле нарх доранд. баъд бечехолан. марҳамат, тамошо кунед, бинед. инаи сирхаш бисёрам курта хушрӯ меброяё. заминаш мисол ваяй сиёҳу гули сирх дора комбахт. барои арӯсако бисёр ҳам анамин нусхаҳои сафедаш хеле зиёда иҷода ва хушрӯан. ҳамаш хушрӯан амин нусхаҳои сафедшон. ҷои анамин турша бинед дӯстони азиз, ҳам хеле сахта ки шифонаш хушрӯа ки мисол ҳичи намешавад. намеруша чӣ хеле мегӯянд ку хеле реша када медара хали нестай. на марҳамат. коричневый гул аз ҳар рангаш чанд намуди нусхаяй. марҳамат, гулоша тамошо кунед. метавонед омада худтон бо аз наздик дида сипас харидорӣ намоед. ана сери ҳастай. ҳам барои платья ино хушрӯан, ҳам барои куртапочаи тоҷикӣ ва ҳам агар иноро абая баринам дӯзӣ боварӣ дорум беҳад хушрӯ меброя. ана ин заминаш сиёҳа, худаш гулои сери дора. вақте ки ин дабо вай монед чӣ холи блестящий монед, боз ҳам бо намудаш яркӣ хушрӯ мебиёя. касоне ки дӯст медоранд мисол материаллои яркира набинед. ини сафедаш. ин сафедаш бо нусхаш дига хелай. сангча доранд ҳамашон. рости ҳамин дукона ман нав дидам ҳамин нусхаҳои комбахта. бори аввал қариб 2 сол шуд ман видео мекунам. бори аввал ҳамин нусхаҳоро дидам ва ба шумо ба навор гирифта нишон дода истам. ҳамин нусхаҳои
беҳад хушрӯви комбахта. Сафед бо дигар намудаш. Коричневишам бинед, ишам аллакай гулуш бо дигартарай. Шифоношон аҷоиб хушрӯвай. Намин ҷои комбахташ не, ҷои шифониш аҷоиб сахтаки хушрӯвай, ҳеҷ чӣ намешава. На марҳамат. Агар дар Тоҷикистон бошед, бо метавонед омада худтон аз наздик бинед. Иҷа анами тарафи Корвон Сити дарвозаи нулевой дуюм ряда фурӯхта мешава. Ҳанамин хел комбахто ҳами як рядай дуюм ряд то охира мебинед. ин ёфтанаш осонай. набинед. Инаш боша бо ширчоӣ, ранги ширчоӣ. Нусхаш дигар хел. аз зард бо дигар хел нусха. Ана сурха сурхам хушрӯ метова. ишам нусхаош аллакай дигар хела. ҳар намуде ки мехоҳед пайдо карда метавонед. патошонам хушрӯвай дӯстони азиз ва шифоношонам хушрӯвай. ин агар хоҳед аз ин намудаш бинед. бисёр вақт менавистанд ки ба мо комбахтора нишон тиҳед. ҳар хела комбахто марҳамат акун бинед. дар канали мо бисёр ҳаст анамин видеои комбахт, вале ин намудора бори аввал ма ба навор гирифтаистам. бовар кунед дӯстони азиз, ба ман шахсан беҳад маъқул шид, зеро сифатошон хубанд инора. баъд нархошонам нағзай. мисол аз 300 сомон то 350 сомонай. ана ин нусхаҳо пештарак будан ҳамун нусхаҳо. аз иноям ҳаст. ино бори хитои ҳамаш, вале сифатҳои хубуш дӯстони азиз. ҳамин чизам ба назар гиред ки мисол ҳамин хитой ҳам бори хуб дора ва ҳам моли мисол вай дуюм сорт. инам нусхаи буд пештарако, вале санг надошт. ҳозир боша бинед сангҳои дизайнери катиҳоро додаштагӣ ҳастанд. инашам буд. аз ана ино хушрӯ. курта беҳад хушрӯ мебиёяд. ҳозир як намуди дигар кабуд ҳаст дӯстони азиз. то охири видеоро тамошо кунед. заминаш сиёҳай, анамин гулҳои кабуд дора. бархтош кабутай беҳад хушрӯвай ва ман намедонам 100 барг дида будам ба фикрам як вақт. беҳад нархша қимат гуфта буданд. на марҳамат. инаи сериям аҷоиб хушрӯ метова. инора мисол ҳангоми куртаи арӯсӣ медӯзӣ, бо намудаш дигар мешава. иҷа дар оптум баринам хел на маникен кардагӣ ҳастанд, на мисол чихол мондагӣ ҳастанд. ҳам хел оптум кашол кардагиянд. хушрӯгии ин наметова дӯстони азиз. баъзан савдогаро чӣ хел мекунанд? анами хел таварни вид мекунанд. аз тагуш чихолҳои фасон мемонанд. мисол дар манекенҳои хушрӯ оро медиҳанд амин материала. вай материал бо тамоман намудаш дигар мешава ва бо нархи қимматтар мефурӯшанд. иҷа да боша ҷои оптум ки ҳаст ҳам хел ҳамаш пурра овезон карда шудагӣ ҳаст. ба ҳар ҳол чун аз наздик мебиёед, бо худи шумо мефаҳмед ҳам сифатша ҳам анамин худша ки фарқ мекунад. дар ҳақиқат ҳам комбахтои нағзанд. аз ин сурх бошад бо дигар гулуш. аз ин сафедо, рангҳои сафед, рангҳои ширчоӣ. рости бисёр арӯсакҳо да ман ҳамин материал харидорӣ кардагӣ ҳастам ва баъзан мепурсиданд ки комбахтҳои сафед нишон диҳед. рости ягон бор наёфтам комбахти сафед. нусхаҳои сафед кама ё баъзан агар мешид интихоб намекардам, барое ки хушрӯ набуд. иҷа да боша бисёрам аз анамин як сафед, аз як нусхаи сафед чӣ қадар гулҳои гуногун дора. мисол аз як ранги сафед чанд нусха дора. кадомеш ки ба шумо маъқул аст, метавонед биёед. ҳам ширчоӣ ҳаст рангош ва ҳам сафед. ина марҳамат тамошо кунед дӯстони азиз. агар ба шумо маъқул боша, метавонед ҳамин рангоша интихоб кунед. дар ин ҳам чихоли лазерни гирифтан хоҳед агар мегиред ва ҳам паплинои анатоне.
анамин кабута гуфта будама. бинед заминаш сиёҳай худаш бошад, гули кабуд дора. Бисёрам хушрӯ чихеле ки меган ба гати метаваи кирта, чун аз таги агар чихоли блистияши монед, сери блистияши чихол монед ё сиёҳ блистияши чихол монед, боз ҳам намудаш дигартар мешава, боз ҳам хушрӯтарак мешава. На марҳамат дӯстони азиз, биёед тарафи Корвон Сити, анамин дарвозаи ноливой дуюм ряд ва сипас харидорӣ намоед. Хоҳед агар мо доставка дорем, метавонед ки омада аз дастмон гиред, мо мехарем ё ин ки ба Русия равон мекунем. Ина нусхаша бинед. Полоска чанд ранг дора. Аз ин полосо рангои яркиам дора, рангои мисол нежниам дора. Кадом ранге ки шумо мехоҳед, бинед чӣ қадар интихобаш васеъ, пайдо карда метавонед. Ҳамашон бо сангчоҳоро додаштагиай коричневишам бинед. Не сафедаш. Аз ин сафед бо дигар гулуш ҳаст. Сери ҳаст. аз анамин нусхаям чанд ранг дора. Бисёр рангои хушрӯ, фиолетовию, сафеду, ширчоӣ ва дигару дигар. хулос тамошобинони азиз, бо худи шумо чун аз наздик мебиёед, агар омадан хоҳед, харидорӣ кардан хоҳед, мебиёед бо мебинед ҳам сифатша, ҳам худша, шояд ки бо арзон мекунанд, харидорӣ карда метавонед, нархнаво карда харидорӣ намоед. набинед гулҳои ҷудогонаам хоҳед, гули калони ҷудогона ҳастай. иҷода беҳад чихеле ки гуфтам 100 намуд зиёд рангу анамин ваяй нусха аз анамин комбахто. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. умед дорам камакакам боша писандтон меояд ва